аз ин гуфтанам ана пеш аз наворо тамошо кардам ба шумо як компания хубу беҳтарина тавсия метум, яъне грузоперевоз ки аз Москва ба Тоҷикистон бор меорад. бор дар территорияи бозори Любинино ва Садовод ҷамъ мешавад. Территорияи Москва доставка бесплатна, дӯстони азиз. бор ба тарафи шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, ноҳияи Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Ғозималик, яъне тамоми шаҳрҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бори шуморо оварда соқу саломат мерасонанд. Компанияи Акаи Бахтиёр ва Баҳромҷон, дӯстони азиз, 6 рақамҳои телефоншонро дар ин рӯи экран мемонем. марамат карда занг занед, борои худро ба Тоҷикистон равон кунед. саломат бошед.